Як замоне ман сафар кардам ба шаҳри Даммам ва дар як масҷиди он шаҳр намоз хондам. Баъди намоз шахсе ба ман салом доду гуфт: «Ҷазакаллоҳу хайр, о шайх Абдурраҳман». Ман гуфтам: «Аллоҳумма омин». Як замоне дар шабакаи Ютуб як наворатро тамошо кардам, ки оиди бахшиш пурсидан аз Аллоҳ ба бахшишпурсандагон буд. Бо ман як қисса рух додааст ва мехоҳам, ки ту ин қиссаро гӯш кунӣ. Ва вақте ки ман ин қиссаи аҷибро гӯш кардам, бузургии истиғфорро ва он чизе, ки Аллоҳ барои бахшишпурсандагон омода кардааст, ба хотир овардам. Он мард гуфт, ки ман се мушкилии бузург доштам. Кори ман қонунӣ ба ҳуҷҷатҳо муҳр задан буд. Ман қарзи зиёде доштам. Ҳама ғаму ғуссаи дунё маро фаро гирифта буд. Ман бисёр кор меҷустам. Ҳар вақте ки ба кадоме аз корхонаҳо ё ширкатҳо мерафтам, онҳо рақами маро мегирифтанду мегуфтанд, ки мо ба ту занг мезанем. Нотинҷӣ болои нотинҷӣ, ғам болои ғам. Ман дар ҷустуҷӯи кор ва ризқу рӯзӣ будам. Ва дар ин ҷо ман навореро оиди истиғфор тамошо кардам ва фаҳмидам, ки истиғфор сабаби ризқу рӯзӣ аст, сабаби гумшавии ғаму ғуссаву нотинҷӣ будааст. Ман ба назди завҷаам рафтаму ба ӯ гуфтам, ки то ин ки аз Аллоҳ бисёртар бахшиш талаб кун. Шояд, ки Аллоҳ ба мо кӯмак кунад, то ки ғаму ғусса кам шавад. Шояд, ки қарзҳоро пардохт кунем ва мушкилиҳо сабук шавад. Ва он мард гуфт: «Валлоҳи, ман аз Аллоҳ шабу рӯз бахшиш талаб мекардам, то он даме, ки Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло ба мо осонӣ бахшид. Аллоҳ маро аз се қарзам халос кард. Аз як қарз не, аз се қарз. Ҳатто кадом кореро, ки мехостам, ҳамонро интихоб мекардам ва ман аз ҳама кори наздиктару беҳтару вазифаи баландтарро интихоб кардам. Ва ҳамду сано бар Аллоҳи бузургу тавоно бод, ки ба ман мадад расонид, то ин ки аз мушкилиҳо бароям ба воситаи истиғфор. Ва ман ба ҳар касе, ки инро мешунавад, гуфтаниям: о касе, ки нооромӣ, бахшиш талаб кун. О касе, ки қарздорӣ, бахшиш талаб кун. О касе, ки ғамгинӣ, бахшиш талаб кун. О касе, ки халосӣ аз мушкилиҳо мехоҳӣ, бахшиш талаб кун. Аллоҳ мегӯяд: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. О касе, ки аз ҷазои Аллоҳ наҷот мехоҳӣ, бахшиш талаб кун ва ин сухани Аллоҳро дар ёд дор: قول الله وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Аз суннат: Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтааст: «Ҳар касе, ки талаби бахшишро ба худ воҷиб созад», ё ба ривояти дигар, «касе, ки зуд зуд талаби омурзиш мекунад, Аллоҳ ӯро аз ҳамаи ночориҳо озод мекунад, ба ҳамаи мушкилиҳояш роҳи баромад медиҳад ва ризқу рӯзиашро фаровон мегардонад». Махсус дар ин моҳ бисёр талаби бахшиш кунед, бисёр талаби бахшиш кунед. Бигзор Аллоҳ моро аз ҷумлаи мустағфирин гардонад. О Худои оламиён, ҳар касе, ки ин наворро ба дигарон мерасонад, бигзор, ки хушбахтии ин дунё ва хушбахтии дунёи охират насибаш бигардад. О Худои оламиён! رب العالمين وجزاكم الله خير وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.